дар замони истиқлоли давлатӣ худшиносию худогоҳӣ, ҳифзи марзу бӯми кишвар, эҳёи анъанаву оинҳои пешин, арҷ гузоштан ба осори инсонпарварони адибону олимони гузаштаи халқи тоҷик тавассути сиёсати илму адабпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вусъати тоза пайдо кард. дар ин росто ҳадаф аз иқдоми наҷибонаи ба ҳар як хонадони мардуми кишвар тақдим намудани шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ ва баргузор намудани озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ дар соли 2026 аз он иборат аст, ки мардуми фарҳангпарвари мо аз гузаштаи дурахшони миллати худ огоҳӣ боз ҳам бештар ёфта, ба қадри давлатсозию давлатдории дирӯзу имрӯзаи сарзамин ва арзишҳои истиқлоли давлатӣ дар замони муосир бирасанд ва барои ояндаи неки сарзамини худ ҷаҳду талош намоянд. мазмун ва муҳтавои ин шоҳкории адабиёт хонандаро ба заҳматҳо, омӯзишу таҳлилҳо, ковишҳои таърихию фарҳангӣ, истифодаи вожаҳои ноб, тасвирҳои гуногуни табиат, муборизаҳои паҳлавонону шоҳон барои ҳифзи марзу бум, ифтихори ватандорӣ, шаҳомати бузурги ориёӣ ва монанди инҳо бар ин арзишҳои муҳими аҷдодӣ ошно месозад. бинобар ин зарур аст, ки дар осори арзишҳои миллию фарҳангие, ки дар тӯли ҳазорсолаҳо ташаккулу бунёд ёфтанд ва Фирдавсии бузург онҳоро омили мондагории ҳар як миллату сарзамин донистааст, ҷавонону наврасон ва кӯдакону хонандагонро ба таълиму тарбияи нек фаро бигирем, то ки имрӯз онҳо ба илму дониш, ҳифзи сарзамини кишвар, паҳлавонию далерӣ, инсондӯстӣ ва ҳунармандию касбомӯзӣ роҳ оварда худро аз бегонашавӣ ва омезиш бо дигар фарҳангу оинҳо ҳифз намоянд. озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ соли 2026 ба ифтихори 35-умин солагии ҷашни муқаддасоти миллиямон истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади таҳкими ҳамаҷонибаи ҳуввияти миллӣ, арҷгузорӣ ба таърихи пурифтихори миллати тоҷик, омӯзиши амиқу ҳамаҷонибаи корнамоиҳои шоистаи ниёгонамон дар тӯли таърих, тақвияти ҳисси худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ, эҳёи ҳофизаи таърихӣ ва бо ҳамин роҳ шинохти беҳтари нақши миллати кӯҳанбунёду фарҳангсолори тоҷик дар рушди тамаддуни инсоният, ки бо далелҳои раднопазир ва бо такя ба сарчашмаҳои илмиву таърихӣ дар асари мондагору пурарзиши ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ шоҳнома инъикос ёфтааст, баргузор мешавад. озмуни зикршуда дар байни аҳолии кишвар, аз ҷумла хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, кормандони фарҳангу санъат, калонсолон, намояндагони касбу кори гуногун ва дигар табақаҳои аҳолии кишвар ва шаҳрвандони хориҷӣ, ба истиснои узви вобаста ва пайвастаи Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон, олимону муҳаққиқоне, ки вобаста ба шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ таҳқиқот анҷом доданд ё рисолаҳои илмӣ навишта ҳимоя карданд, доир мегардад. озмун аз 4 давр иборат буда: даври якум моҳи марти соли 2026 ва даври чорум, яъне даври ниҳоӣ нимаи якуми моҳи декабр дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон баргузор ва ҷамъбаҳс мешавад. сарпарасти озмун бевосита президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда барои мукофотонидани ғолибони озмун аз фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 2 миллиону 660 ҳазор сомонӣ ҷудо карда мешавад. дар як вақт мутобиқи амри мазкур мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғд ва Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҷиҳати дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор кардани даврҳои якум, дуюм ва сеюми озмун масъул буда вазифадор гардиданд, ки ғолибон ва омӯзгорони онҳоро аз ҷиҳати моддӣ ва маънавӣ ҳавасманд гардонанд.